Гробшоҳ Давлатзода ва Соро Холихназарова. Салом. имрӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Озарбойҷон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Боку ба номи Ҳайдар Алиев раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро роҳбарияти Миллии Маҷлисии Ҷумҳурии Озарбойҷон ва дигар шахсони расмии самимона истиқбол гирифтанд. дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Озарбойҷон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро президенти ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев ба ҳузур пазируфтанд. дар оғози мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба президенти ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев расонданд. дар вохӯрӣ маҷмӯи васеъи масъалаҳои ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи сиёсӣ ва иқтисодию тиҷоратии Тоҷикистону Озарбойҷон ва нақши парламентҳои ду давлат дар рушду таҳкими муносибатҳои байнидавлатӣ, ҳамкорӣ дар доираи ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории исломӣ ва Созмони ҳамкории иқтисодӣ баррасӣ карда шуд. тавре таъкид гардид имсол ба барқароршавии муносибатҳои дипломатии байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Озарбойҷон 30 сол пур мешавад. ба муносибати 30-солагии барқароршавии муносибатҳои дипломатии байнидавлатӣ дар ноҳияи шемахи ҷумҳурии Озарбойҷон боғи дӯстии Тоҷикистон ва Озарбойҷон бунёд карда шуда. бо ин мақсад аз Тоҷикистон зиёда аз 3000 ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ба иқлими Озарбойҷон мутобиқ интиқол дода шудааст. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо вобаста ба беҳтар гардонидани фаъолияти комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Озарбойҷон оид ба ҳамкории иқтисодӣ, густариши робитаҳои минбаъдаи тиҷоративу иқтисодӣ, хусусан афзун намудани ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни ду давлат табодули афкор карда, дар ин самт таъсис додани шӯрои машваратиро муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуданд. дар мулоқот ҳамзамон вазъ ва дурнамои ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, нақлиёту коммуникатсия, энергетика, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо зимни вохӯрӣ ҳамзамон мавзӯъҳои муҳими вобаста ба вазъи минтақа ва ҷаҳонро баррасӣ намуданд. дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Озарбойҷон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо нишони эҳтиром ва арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни давлатдорӣ ва шахсиятҳои машҳури Озарбойҷон ба оромгоҳи роҳбари умуми миллии ин давлат Ҳайдар Алиев ва гулгашти шаҳидони Озарбойҷон ташриф оварданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди оромгоҳи Ҳайдар Алиев ва шаҳидони Озарбойҷон гулчанбар гузошта бо эҳтиром рӯҳи гузаштагону шаҳидонро пост доштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони воломақоми парламенти ҷумҳурии Озарбойҷон ҳамроҳӣ намуданд. бо ташкили як ҳамоиши тантанавии роҳбарияти Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе як қатор оилаҳои намунавӣ ва занони фаъолро қадрдонӣ карданд. ин тадбир дар доираи омодагиҳо ба истиқболи Рӯзи модарон ва Наврӯзи байналмилалӣ амалӣ карда шуд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус таҳия гардидааст. зан модар дар фаҳмишу идроки миллати мо муқаддас аст. чароғи маърифат ҳамоиши ташкилкардаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе занони фаъоли кишварро ба ҳам овард. дар тадбири идонаи рӯзи модар муовини якумин раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода ва аъзои фаъоли ҳизб иштирок намуданд. зикр гардид ки имрӯз дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ дода мешавад.
امروز برای فعالیت گسترده زنان از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان توجه مخصوص ظاهر گردیده برای دانش آموزی دختران، کوتاها و برای زنان صاحبکار گرانت‌های پرزیدنتی تشکیل کرده شده است که این عامل شایسته تحسین میباشد. زیرا نقش زنان در دولتداری مهم بوده برای به کمال رسانیدن فرزندان سالم و مهندوست سهم ارزنده دارند، گفته شد در چورابینی. کمیته اجرایی مرکزی حزب خلقی دموکرات تاجیکستان در دوره دستور سپارش‌های اساسی اصول وحدت ملی پیشوای ملت رئیس معظم حزب محترم امان رحمان تصمیم گرفت که بخش بر روز مادر همایش سیاسی فرهنگی را تحت عنوان چراغ معرفت با اشتراک زنان فعال از وزارت اداره، از کمیته و خدمات و از تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری دایر نماید. البته برگزاری چنین همایش‌ها برای بلند برداشتن حس زیباپرستی و قدرشناسی زنان مادران در جامعه مساعدت میکند. در قسمت دوم چورابینی غالیبان دور شهری آزمون اویله صاحب خیرات، اویله صاحب معرفت، اویله نمونوی و اویله جوان با دیپلم و سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی کمیته تدارکات قدردانی گردیدند. قابل به ذکر خاص است که آزمون مذکور در اساس دستور سپارش‌های رهبریت حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و اعلان 3 ساله رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی راه‌اندازی شده در 2 مرحله گذرانیده شد. برنامه رنگین فرهنگی با اشتراک صنعتکاران معروف کشور انجام بخش چورابینی روز مادر گردید. طبق دستور سپارش‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه و نقشه چهاربینی‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه اسماعیلی سامانی امروز در شهر دوشنبه بخشیده به روز مادر تحت عنوان زندگی از مادر سرچشمه می‌گیرد چهاربینی سیاسی فرهنگی برگزار گردید. گزارش همکارانمان در این خصوص. ҳамасола бо мақсади татбиқи сиёсати давлат дар ҷодаи дастгирии занону бонувон, қадршиносӣ аз саҳми арзандаи онҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ, таъмини фаъолнокии минбаъдаи онҳо, таҳкими нақш ва мақоми модар дар ҷомеа дар Тоҷикистон рӯзи байналмилалии модар ҷашн гирифта мешавад. зеро тору пуди модарон аз риштаи меҳру садоқат бофта шудааст. бо ибрози ҳамин гуфтаҳо дар чорабиние ки бахшида ба рӯзи модар дар китобхонаи миллӣ баргузор гардид, масъулии нақши зан модарро дар рушду пешрафти ҷомеа нек арзёбӣ карда тазаккур доданд ки бо ба даст овардани соҳибистиқлолии кишвар имкониятҳо барои фаъолияти занону бонувон фароғ гардида то ин муддат ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа чандин қарору қонунҳо қабул гардидааст ки ин аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии сиёсии кишвар нисбат ба ин табақаи ҷомеа гувоҳӣ медиҳад. ба таъкиди иштирокчиёни маҳфил, имрӯзҳо занону модарон дар тамоми ҳаёти ҷомеа иштироки фаъол дошта дар пешрафту ободии кишвари маҳбубамон саҳм гузоранд. ҳамзамон дар чорабинӣ ба гиромидошти рӯзи модарон чанд нафар бонувон бо ифтихорнома ва сипосномаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ ҳунармандон дастагули шеъру мусиқии зебоиро манзури ҳозирӣ намуданд. در زمینه اندیشیدن تدبیرهای راهبریتی حکومت جمهوری تاجیکستان در بیمارخانه مرکزی شهر کانیبادام کارگاه استیصال اکسیژن به استفاده بری داده شد. تدبیر مذکور میتواند در آینده نزدیک مؤسسه‌های تندرستی را با اکسیژن تامین سازد. گفته می شود که در شهر کانیبادام قبلا این امکانیت موجود نبود. شهر خبرنگاران ما در همین باره تهیه شده است. در بیمارخانه مرکزی شهر کانیبادام با دستگیری وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان، سفارتخانه آمریکا و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر سیخ استیصال اکسیژن بنیاد کرده شد که در آینده نزدیک میتواند مؤسسه‌های طبابتی شهر را با اکسیژن تامین کند. از سبب تا امروز در بیمارخانه مرکزی نبودن این سیخ اکسیژن از مرکز ولایت سوخت خریداری و دسترس گردیده وقت و مبلغ زیاد را طلب میکرد. با مقصد در آینده برطرف نمودن این معما، سیخ اکسیژن برای مورد استفاده قرار گرفته برای بیماران گرفتار کسلی‌های راه نفس و شش، اینچنین نفرانی که در شعبه احیا و سرایتی بستری میشوند سری وقت با اکسیژن تامین خواهند گشت. در شعبه ما 8 نقطه اکسیژنی پیوست کرده شده است. این وقتی که بیمارا با اکسیژن لازم شده وقت با این ما همه وقت دائمی با اکسیژن تامین کرده میتوانیم. غیر از شعبه نجات در بیمارخانه شعبه
سریعتی با هم 24 نقطه اکسیژن تشکیل کرده شده است. وقتی کووید اندیم ما بسیار عذاب میکشیدیم مسئله تامینی با اکسیژن. وقتی که ما در شهر کنیمودام یک سیخ اکسیژن هست همه وقت باید تامین کرده میاد. وقتی که اکسیژن لازم شده که وقتی ما شهر خوجان شهر اسفاره همون اکسیژن را آورده بیمارا با از طرف همون و کارگرای و استفاده میبردیم. با همه خورسنداوری شمی که با کشاده شوی سیخ ما اکنون با تامین اکسیژن خدا خواهد عذاب نمیکشیم. деҳи ҷаҳонзеби шаҳри Конимодом гарчанде аз маркази шаҳр дуртар ҷойгир шудааст, барои фаъолияти сифатан хуби хизматрасонии тиббӣ дар маркази саломатӣ шароит фароҳам оварда шуда иммунизатсия бо маром идома дорад. барои ба ваксинасияи саросарӣ фаро гирифтани гурӯҳи мақсадноки ин деҳа дар яхдони махсус миқдори зарурии ваксинаҳои AstraZeneca, Covivac ва Moderna нигоҳ дошта мешавад. маркази саломатии мазкур чанде пеш бо дастгирии мақомоти иҷроии шаҳри Конимодом аз таъмири куллӣ бароварда шуда ҳуҷраи иммунизатсия бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ таъмин мебошад. маркази саломатии ҷаҳонзеб дар айни ҳол ба зиёда 13200 нафар аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонанд. айни ҳол дар маркази мо оиди ваксинасия корҳо рафта истодааст. гурӯҳи мақсадноки аҳолии мо зиёда аз 8434 нафарро ташкил медиҳад ки айни ҳол мо 7790 нафар аҳолиро бо ваксина вои якум эм карда шудем. вои дуюмро аҳолии мо 6233 нафарашон гирифтанд ва ҳоло вои сеюмро ба роҳ монда истодаем ки аз ваксинаҳои намуди Moderna ва Coronavac истифода бурда истодаем ки ҳамагӣ 187 нафарро ташкил медиҳад. мувофиқи маълумоти масъулини филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд то имрӯз дар ҳудуди видоят гурӯҳи мақсаднок 1,578,446 нафарро ташкил дода, фарогирӣ бо вояи якум 1,500,906 нафар ё худ 95.1%, бо вояи дуюм 1,220,026 нафар ё 77.3%ро дар бар гирифта, бо вояи сеюм ҳамагӣ 89,012 нафар иммунизатсияро гузаштанд. дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд маъракаи иммунизатсия бо маром идома дорад. фарорасии фасли баҳор ва мусоидии боду ҳаво нишонаи оғози кишти баҳорӣ барои марди деҳқон аст. кишоварзони шаҳри Ҳисор чун ҳамасола қабл аз оғози кишти баҳорӣ муоинаи назорати техникаҳоро анҷом медиҳанд. ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ ва мошинолот аз тарафи гурӯҳи кории раёсати кишоварзии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор гузаронида шуд. ҳамкорони мо Хуршеди Ҳалим ва Тоҳир Сулаймонов дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. дар тамоми хоҷагиҳои кишоварзии мамлакат имрӯзҳо техникаҳои кишоварзӣ ва мошинолотҳо ба рӯйхат гирифта шуда аз муоинаи назорати техникӣ гузаронда мешавад. раёсати кишоварзии шаҳри Ҳисор барои иҷрои ин дастур гурӯҳи корӣ таъсис дода дар ин самт тадбирҳои амалӣ меандешад. зимни бозид намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар хоҷагии 50-солагии октябр аз намоиши техникаҳои кишоварзӣ, ниҳолҳои дарахтони ҳархела ва гиёҳҳои табобатӣ дида намуда ба кишту кори деҳқонони инҷо барору комёбиҳо орзу намуданд. бояд гуфт ки то имрӯз тамоми хоҷагиҳои хурду калони шаҳри Ҳисор ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро пурра аз таъмир бароварда барои сафарбар намудан ба кишти баҳорӣ омода намуданд. то ин ҷониб 80% техника ва олатҳои кишоварзӣ барои кишти баҳорӣ омода ҳастанд. итминон дорам ки кишти баҳориро бо сифат бо сари баланд таъмин менамоем. зимни баромадҳои хеш намояндагон қайд намуданд ки кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Ҳисор низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нақша дорад. дар соли 2022 нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардондани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд. бояд гуфт ки мувофиқи фармоиши вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми хоҷагиҳои кишоварзии мамлакат аз 6 январ то 30 марти соли равон ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назорати техникаҳо гузаронида шавад.
تکنیکایی که در شهر حصار موجود است 628 عدد، از آن جمله 72 تا تسمه چرخ، 68 تا بین قطاری، 368 تا نقلیاتی موجود است. 40 عدد آن تخم پشوک‌های پخته، 300 تا اسپورها موجود میباشد. خیلی که در طبق امر رئیس شهر در تمام خواجگی‌های جمعیتی و دهقانی قبول معاینه تکنیکی رفته ایستاده است. ما با باوری کامل گفته میتونیم که تکنیکایی که موجود بوده در شهر حصار هست امروز با پررگی برای کشت و کار بهاری آماده هستند. همین طور کشاورزان همه خواجگی‌های خرد و بزرگ شهر حصار نقشه دارند. بعد از به اتمام رسیدن معاینه تکنیکی اولا از کشت پخته آغاز می‌نمایند. کمیته کار با زنان و اویلای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و ساختارهای آن در شهر و نواحی مملکت امروزها با تشکیل و برگزار کردن چاره‌بینی‌های گوناگون تلاش به آن می‌ورزند که در نهاد جوان دختران و بانوان تاجیک شفقی به بر کردن لباس ملی را جای گردانند. مقصد از دایر ساختن این گونه چاره‌بینی‌ها از فرهنگ بیگانه ملت تاجیک دور ساختن بانوان میباشد. گزارش همکاران ما از شهر لیوکن وابسته به این موضوع آماده گشته است. با تشبث ریاست کار با زنان و اویلای مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلون در شهر لیوکن اکسیای تاجیکانه میپوشین برگزار گردید. چاره‌بینی مذکور با جلب گلدختران ادرس و اطلس و چکمپوش در صحن بینای کاخ فرهنگ شهر تشکیل و راه اندازی گشت. در این روز نخست نماینده ریاست کار با زنان و اویلای ولایت ختلون در یکجایی با زیرتو بیان خود به گلدختران اوید به ماهیت لباس ملی چکن و ادرس و اطلس معلومات داده از ایشان دعوت به عمل آوردن تا از فرهنگ لباس‌های برای زن تاجیک بیگانه دوری جویند. گفته شد که لباس ملی زیبدهنده زن و مادر تاجیک بوده و حسن کس تراوت و زیبایی دیگری را ضمن نماید. هدف از برگزاری عکس مذکور این بردن تشویق و ترغیب اوید پوشیدن سر و لباس، بالا برداشتن معرفت و فرهنگ پوشیدن سر و لباس ملی تاجیکانه، پیشگیری پوشیدن سر و لباس به فرهنگ ملی ما بیگانه می باشد. امروز مشاهده ها نشان میدهند که برخی از زنان و بانوان ما با پوشیدن سر و لباس ملی تاجیکانه خود دقت مخصوص نداده بیشتر سر و لباسی به فرهنگ ملی ما بیگانه را به بر می نمایند و این باعث کاسته گردیدن مدنیت شهرداری ما می گردد. پس از سخنرانی مسئولین گلدختران چکمپوش گروه در باغ فرهنگی فروغاتی شهر جمع آمده، یکی به بافتن کاکل، دیگری به شعرخوانی و قسما به سیر و گشت مشغول شدند تا با این وسیله توانند لباس ملی تاجیکی را میان دیگر جوان دختران و زنان تشویق و ترغیب نمایند. پس از این عکسی که ما لباس تاجیکانه میپوشیم من تصمیم گرفتم که لباس ملی خودمان را ببر کرده و دوگانه هایم نیز توصیه میدهم که همین لباس تاجیکانه خودمان را ببر کنند. همین گونه عکسیه در تشویق و ترغیب لباس های ملی کمک میرساند. در این عکسیه به ما بسیار سخن های خوب گفتند و ما نشان دادند که دختر تاجیک باید چی نمود رفتارها داشته باشند، چی نمود لباس ها پوشند. در آینده کوشش میکنیم، تلاش میکنیم که من همین عکسیه های مذکور رو در شهر، در جماعت های دیهو، در دیه ها منتظم براه مانیم تا اینکه زنان و بانوان شهر لیوکن پوشیدن سر لباس ملی تاجیکانه خود رو از بین نبرده، بلکه من همین سر لباس ملی تاجیکانه ادرس و اطلس و چکن رو در تمام مقیاس کشور و بیرون از کشور معرفی نمایند. باید گفت که عکسیه مذکور در حال روی کار آمد که شهر و نواحی منطقه باختر و سبزه و گلهای شکفته درختان احاطه کرده است و مژده از فرارسی فصل بهار یعنی نکهت و زیبایی می‌دهد. پیداست که عادتا در این فصل گلدختران پیراهن‌های گوناگون را به بر کرده نوروز عجم را تجلیل می‌نمایند و تشویق و ترغیب لباس ملی هم محض به همین خاطر رونق گشته است که جوان دختران با پوشیدن لباس چکن، پاپوری و اطلس توانند ایدهای در پیش ایستاده را در سطح بلند استقبال گیرند، نه لباس‌های برای فرهنگ ما بیگانه. دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان با نام صدرالدین عینی همچون نخستین مکتب عالی کسبی کشور در تیار نمودن کادرهای علمی و آموزگاری نقشه موثر دارد. این درگاه داومی سالهای اخیر با دستاوردهای نظررس نائل گردیده تمام امکانیت‌ها برای دانشجویان فراهم آورده شده است. امروز در زمینه تشکیل روز درهای کشاد ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی همگانی شهر دوشنبه با شرایط تعلیم در این مؤسسه آشنا شدند. نوروز سفرف در همین خصوص گزارش می‌دهد.
донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ яке аз муассисаҳои олии кишвар ба ҳисоб меравад, ки барои тайёр намудани кадрҳои педагогӣ равона гардидааст. ин боргоҳро ҳамасола даҳҳо нафар аз минтақаҳои гуногуни кишвар ҳамчун омӯзгор ва мутахассиси соҳаи маориф ва илм хатм мекунанду имрӯзҳо барои пешрафти илм ва густариши соҳаи маориф ҳисса гузоранд. ба хотири шиносоӣ бо фаъолияту дастовард ва имкониятҳои таълимии донишгоҳ, роҳбарияти муассиса дарҳои бозро барои ихлосмандону хоҳишмандони ин самт баргузор намуд. Маврид ба ёдоварист, ки дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон 70 кафедра дар 15 факултет амал мекунад. Маҷмӯи умумии донишҷӯёни донишгоҳ 19292 нафарро ташкил дода, 108 нафар дар шуъбаи магистратура дар зинаи таҳсилоти доктор PhD ва 64 нафар дар зинаи таҳсилоти пажӯҳиши корҳои илмӣ машғуланд. имрӯз донишгоҳ дорои базаи моддию техникии бисёр муҳим барои пешбурди фаъолияти таълим, лабораторияҳои муҷаҳҳазонидашудаи аз вобаста ба фанҳои мушаххаси таълимӣ ва умуман дорои тамоми шароитҳое ки барои пешбурди раванди таълим, барои омӯзиши фанҳои муосир лозим аст доро мебошад. гузашта аз ин потенсиали кадриву илмии донишгоҳро пеш аз ҳама олимони вардидаи ҷумҳурӣ, мутахассисон, докторҳои илм ва номзадҳои илм ташкил медиҳад, ки ҳамаи ин имконият фароҳам меорад, ки дар татбиқи сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси хоҷагиҳои халқи ҷумҳурӣ, махсусан кадрҳои баландихтисоси соҳаи омӯзгорӣ нақши муҳим дошта бошад. дар рӯзи дарҳои боз асосан хатмкунандагони муассисаҳои таълимии миёнаи умумӣ иштирок карда аз синфхонаҳои таълимӣ, осорхона, синфхонаҳои лабораторӣ, китобхона ва дигар имкониятҳои ин боргоҳ дида намуданд. донишгоҳ, ки яке аз аввалин муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар кишвар шумурда мешавад, давоми солҳои охир ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, дар ин замина шароити таълим, лабораторияҳо ва синфхонаҳои фаннию касбӣ бо иноботи талаботи замони муосир фароҳам оварда шудааст. натиҷа ҳамин шуд, ки дастпарварони донишгоҳ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи баланди минтақавию ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар рӯзи дарҳои кушод дар саҳни ҳавлии донишгоҳ намоишвиставкаи дастовардҳои омӯзгорону хонандагони ин боргоҳ ба маърази дид гузошта шуда буд, ки ҳозирин аз он дида намуда доир ба имкониятҳои муассиса маълумотҳои мушаххас низ гирифтанд. бино ба иттилои масъулин дар назар аст, ки ба хотири ҷалби хонандагон ба муассиса минбаъд низ чунин чорабиниҳо баргузор хоҳад гардид. ба хотири ошноии бештари муҳассилин ба имкониятҳои таҳсилу тарбия дар муассисаҳои олии таълимӣ дар донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат чорабинии дарҳои кушод гузаронида мешавад. ин гуна тадбирҳо метавонанд дар интихоби касбу ҳунар барои ҷавонон кӯмак карда шавқи онҳоро бобати илмомӯзӣ бештар созанд. хабарнигорони мо дар иртибот ба ҳамин мавзӯъ аз донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. шуруъ аз 1 март дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо нуқтаҳои маркази миллии тестӣ қабули ҳуҷҷатҳои довталабонро барои дохил шудан ба муассисаҳои таълимии олӣ ва касбии кишвар оғоз намуданд. донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб, ки яке аз бонуфузтарин донишгоҳҳо дар ҷануби кишвар мебошад, имрӯз рӯзи дарҳои кушодро ташкил намуд, ки садҳо нафар хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ барои шинос шудан бо шароити ин донишгоҳ ба ин даргоҳи илму маърифат омаданд. раёсати донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ва ҳамаи факултаҳои донишгоҳ дастовардҳои ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёнро ба маърази дид гузоштанд. бояд қайд намуд, ки омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи мазкур дар ҳама озмуну олимпиада ва чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён шуданд. айни замон дар донишгоҳ беш аз 10 000 донишҷӯ таҳсили илм дорад ва дар ин махзани илму маърифат мутахассисони ба бозори меҳнат рақобатпазир омода карда мешаванд. дастовардҳои донишгоҳ худи дар ҳамин соли таҳсили 2021-22 хеле зиёд ба назар мерасад. ҳамзамон дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб 10 факултет ва 35 кафедра амал мекунад аз рӯи 57 ихтисос ва тамоми ихтисосҳои фарогири бозори меҳнат дар ин донишгоҳ фаъолият мекунанд ва шароитҳое ки имрӯз барои донишҷӯён фароҳам оварда шудааст ҳамагӣ ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ мебошад. дар назди донишгоҳи давлатии Кӯлоб 6 марказ фаъолият мекунад, ки маркази таҳсилоти фосилавӣ, маркази ба қайдгирии тестӣ ва омор ва ба монанди ҳамин 6 маркази амалкунанда ҳаст
ва ҳамзамон дар назди донишгоҳи давлатии Кӯлоб хобгоҳ барои донишҷӯ духтарон аст ки дар он ҷо шароитҳои барои донишҷӯён пурра фароҳам оварда шудааст. барои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ омӯзгорону хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб омада ҳамзамон бо донишҷӯёну омӯзгорон суҳбат оростанд. Шароитҳои таълимӣ ва кабинетҳои фаннию таҷҳизоти соҳавӣ ба онҳо писанд омад. барои нахустин бор ба донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ омада бо шароитҳои ин донишгоҳ аз наздик шинос шудем. дар ин донишгоҳ шароитҳо бениҳоят хуб ҳастанд. тамоми шароитҳо барои ҳар як донишҷӯ муҳайё карда шудааст ва мехоҳем ки дар оянда ба яке аз факултетҳои донишгоҳ сабти ном карда, дар маркази мутахассисӣ Флорида ба ин донишгоҳ омада таҳсили худро давом диҳем. мавриди зикр аст ки дар соли 2021 раёсати донишгоҳ бо роҳандозӣ намудани як қатор барномаҳои давлатӣ ва дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳои ҳасана бо донишгоҳҳои хориҷи кишвар тавонистанд лабораторияҳоро муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир ташкил намоянд. Инчунин бо ҳимояи рисолаҳои номзадӣ шумораи олимони ҷавон афзоиш ёфта, сифати таълиму тарбия низ беҳтар гардидааст. барои ҷавонони мо, барои насли ояндаи мо дарҳои кушод боз карданд ки хонандагони мо омада аз ҳамин донишгоҳ дида карданд ва он чизе ки дар инҷа мо дидем ҷолиби диққат аст. хонандагони мо омада аз ин чизҳое ки дар инҷа диданд бениҳоят шод шуданд ва дар оянда боварӣ дорам ки хонандагони мо омада дар донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ дохил мешаванд ва донишҷӯи ҳамин донишгоҳ мегарданд. дар толори маҷлисии донишгоҳ раҳбарият ва деканҳои факултаҳою мудирони кафедра бо хатмкунандагон суҳбат оростанд. гуфта шуд ки хатмкунандагони донишгоҳи мазкур ҳоло дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат ва вазифаҳои роҳбарикунанда кору фаъолият дошта баҳри пешрафту гулгулшукуфии ватани азизамон саҳм мегузоранд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар баҳри ҳарчи бештар ба таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас ва ҷавонон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии шаҳри Бухтар яке аз он таълимгоҳҳое мебошад ки омӯзгорони он бо муҳайё сохтани имконияти хуби таҳсил ҷиҳати омода кардани мутахассисони баландпояи соҳавӣ талош меварзанд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. коллеҷи тиббии даво ҳамчун муассисаи ғайридавлатӣ таи 2 сол аст ки дар шаҳри Бохтар фаъолият бурда барои тайёр намудани мутахассисони соҳаи тиб ҷидду ҷаҳд менамояд. ҳамин аст ки дар ин муассиса баҳри таълиму тарбия ва касбомӯзӣ, дурусти донишҷӯёну фаъолияти назарраси устодон тамоми шароити лозима фароҳам оварда шудааст. бинои коллеҷ дорои 27 синфхона, 10 утоқи корӣ, китобхонаю маҷлисгоҳ, ошхона, толори замонавӣ ва майдони варзишии тобистонаю зимистона буда озмоишгоҳҳои биологӣ, кимиёвӣ, физикию анатомӣ он бо тамоми таҷҳизотҳои аёниву ашёҳои зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. коллеҷи мо яке аз коллеҷҳои беҳтарин буда зиёда аз 1000 нафар донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шудааст. дар мо 7 шуъба амал мекунад. инҳо кори ҳамширагӣ, баъди хатми 11 дорем, баъди хатми 9 кори момодоягӣ, кори табобатӣ, кори табобати дандон, кори дандонсозӣ, кори фармасевтӣ мебошад. имрӯз ки барои мо чунин шароитҳои хубу замонавӣ муҳайё гардида шудааст, мо кӯшиш мекунем ки бо баҳои хубу аъло хонда, мутахассиси соҳа шуда барои халқу миллати хуб хизмат намоем. ба гуфтаи масъулин дар як бино ҷои гирифтани таълимгоҳ ва дармонгоҳ имкон фароҳам меоварад то таълимгирандагони онҳо донишҳои назариявӣ аз худ намудаашонро амалан таҷриба кунанд. дар амал иҷро кардани донишҳои назариявӣ бошад барои ӯшон кӯмак мерасонад то донишу малакаи худро тақвият бахшида баробари хатм намудан ба фаъолият пардозанд. мо дар коллеҷи даво мехонем. барои мо дар шафати ҳамин бино боз беморхонаи бино шудааст ки мо аз курси якум метавонем ки ба таҷрибаомӯзӣ шурӯъ кунем ва ҳамаи чизҳое ки дар соҳаи тиб ҳаст мо метавонем онро амалан иҷро кунем. ин ба мо ёрӣ медиҳад ки дар соҳаи худ мутахассиси хуб шавем.
бояд гуфт ки бо истифода аз шароити лозима устодони ин коллеж бештари вақт дарсҳои худро амалан гузаронида кӯшиш мекунанд то шогирдон тезтару хубтар маълумотҳои пешниҳодгаштаро аз худ кунанд. Шогирдон ҳам дар навбати худ ҳушёрию зиракиро аз даст надода бо пешниҳоди суолу кунҷкобиҳои хеш рафти таълимро боз ҳам диққатҷалбкунанда ва шавқовар мегардонанд. итминон меравад ки бо таъсиси ҳамин қабил озмоишгоҳҳои муосири тиббӣ сол аз сол шумораи мутахассисони касбӣ афзун гашта норасоии кадрҳои баландихтисос дар соҳаи тандурустӣ аз миён бардошта хоҳад шуд. ба муносибати ҷашни наврӯзи некпай дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳашарҳои дастаҷамъона ва тадбирҳои тозакорӣ ҷараён доранд. зеро ин ҷашни иди озодагон буда ҷавҳари онро покизагӣ ташкил додааст. дар ноҳияи тоҷикобод ҳам сокинон ва намояндагони касбу кори гуногун ба истиқболи ин ҷашни бостонӣ ҳашари дастаҷамъона ташкил карданд. корҳои ободонӣ ва созандагӣ бо фаро растани фасли баҳор дар ин минтақаи дурдасти кӯҳистон оғоз гардида сокинони заҳматкаши ноҳия баҳри ободу зебо гардондани ноҳия заҳмат мекашанд. имрӯзҳо аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии хоҷагӣ манзиливу коммуналӣ дар ноҳияи тоҷикобод корҳои ободонӣ хуб ба роҳ монда шудааст. мо кормандори корхонаи давлатии фаръии хоҷагӣ манзилии коммуналии ноҳияи тоҷикобод имрӯзҳо бо фаро расидани фасли баҳор ҳамарӯза кормандори соҳаи коммуналӣ бо мақсади тозаву озода ва корҳои созандагию ободонӣ дар шаҳраки тоҷикобод сафарбар карда мешаванд ва бо мақсади тозаву озода нигоҳ доштан имрӯзҳо аллакай мо тамоми партовгоҳҳои ҳудуди шаҳракро ба пуррагӣ ба мавқеи партовгоҳи асосии деҳаи гулрез пурра кашонидем. корҳо дар ин самт идома доранд ва инчунин ҳашарҳои дастаҷамъона ташкил карда шуданд ва бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани идҳои дарпешистода бахусус ҷашни наврӯз корҳои ободонию созандагӣ шинондани гулу гулпутаҳо дарахтон ва насб кардани шиору овезаҳо идома дорад. кормандони ташкилоту идораҳо ва шумораи зиёди ҷавонон аз субҳи барвақт баромада бо якҷоягии бошандагони ҷамоату деҳот гирду атрофро аз партов тоза намуда бадин васила дар сарсабзу хуррам гардондани муҳити зист саҳми босазо гузоштанд. дар ҳудуди корхонаи мо гармхона бо 5600 дона қаламчаи гули садбарг ва гулҳои мавсимӣ зиёда аз 8000 омода аст ки дар рӯзҳои наздик дар ҳудуди шаҳрак шинонида мешаванд. дар ҳамаи кӯчаву хиёбонҳо назди корхонаву ташкилот ва қадқади шоҳроҳи байналмилалӣ ҳашарҳои дастҷамъона ташкил гардида мардум бо рӯҳияи баланди созандагӣ ба истиқболи ҷашни наврӯз омодагӣ мегиранд. саҳми коргарон дар ободгардонии хиёбону растаҳо ва гулгаштҳо босазо буда тибқи нақша ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ чунин ҳашарҳои дастҷамъона дар ҳама ҷамъиятҳои ноҳия гузаронида мешавад. хабарҳо аз хориҷи кишвар. суқути чархбол дар руминия 7 кушта бар ҷой гузошт. тибқи иттилоии пешакӣ ҳалокшудагони ин фалокат низомиён мебошанд. сокинони